инак тахфифи соли нави оғоз гардид. Нафароне ки аз дарди дандон азият мекашанд ё мехоҳанд дандонҳои худро сафед бикунанд, ба духтурони дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва муроҷиат кунед. Ба ҳама намуди дарди дандон онҳо муолиҷа мекунанд. аз номи юристи ҷе муроҷиат кун, бо скидкат мекунанд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали Юристи Ҷ. Имрӯза видеои мо яке аз хабарҳои муҳим баҳри нафароне ки ба муҳоҷират рафтан мехоҳанд ё баҳри нафароне ки мехоҳанд через Беларусия ба Россия браванд, умуман дар ҳамин мавзӯъ як камтар суҳбат гузаронидан, чунки хабарҳои нав пешкаш шудагиай ва бояд мо ба шумо ин чизора хотиррасон кунем ки аз вазъият шуморо низ бо хабар бошем. Давлати Беларусия тасмим гирифт ки аз рӯзи 20 декабр ҳамаи роҳҳои заминӣ, роҳҳои оҳан ва роҳҳои обира аз нав маҳкам бикунад. яъне чӣ хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, баъзан аз нафарони миллати хидмон мардуми тоҷик дар ҳамин давраи беморӣ аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Беларусия сафар мекарданд ва баъдан аз Беларусия ба Федератсияи Россия дохил мешиданд, ё ки аз Россия ба Беларусия дохил мешиданд ва баъдан аз Беларусия ба ҷумҳурии Тоҷикистон меомаданд, вале мутаассифона аз рӯзи 20 декабр ҳамаи ҳамин чизҳо баста мешаванд. аз нав границаҳои Беларусия баста мешавад, роҳҳои оҳан ва роҳҳое ки киштигарданд, яъне ки роҳҳои обӣ. бо қарори президенти Беларусия аз сари нав маҳдудиятҳо дар Беларусия ҷорӣ карда мешавад ва ҳамаи ирам бо сабаби паҳн нашидани бемория. ва боз ҳукумати Беларусия қайд кардагие ки ҳамин тавр ҳукумати Беларусия боз таъкид карда гуфтагие ки на танҳо шаҳрвандони ҷумҳурӣ, балки хориҷиёне ки дорои иҷозаи иқомати доимӣ ё муваққатӣ ҳастанд, наметавонанд сарҳадро убур кунанд. Кумитаи давлатии марзбонии ҷумҳурӣ ба сокинон тавсия додааст ки аз сафар ба хориҷа худдорӣ кунанд, яъне ки ҳар шахсе ки мехоҳад ба дохили Беларусия шавад, аз инҷа пас дар ягон кас иҷозат дода намешавад ки ворид ба Беларусия шавад, ё шахсиятҳое ки дорои ҳуҷҷатҳои иқомати доимӣ ҳастанд, ҳамин шахсиятҳоро ҳам агар аз Беларусия берун шаванд ва дубора то иҷозат натиҳанд, то кушода нашаванд, ҳамин марзҳои бастагишон ё кироҳҳои оҳаншон аз нав дохили Беларусия шида наметавонанд. ба ҳамин хотир бародарони азиз ба шумо таъкид карда хотиррасон мекунем ки сар карда аз 20 декабр Беларусия аз нав маҳдудиятҳо ҷорӣ мекунад. ба ҳамин хотир фирефтаи ягон кас нашену через Беларусия ба Россия нарен ё ки аз Россия через Беларусия ба ҷумҳурии Тоҷикистон наёем, чунки аллакай қарор биромадагиай Беларусия маҳдудият ворид мекунад. ин буд як камтарак хабар оиди Беларусия ва акнун боз як камтар хабари дигар оиди Қазоқистон ҳозир ба шумо мерасонем ки барои убур кардани ғайриқонунии марзҳо прокуратураи Қазоқистон чандин шаҳрвандои тоҷика боздошт кард. дар Қазоқистон бинобар убури ғайриқонунии марзи давлатӣ аз ҷониби шаҳрвандони Тоҷикистон ҳангоми беморӣ парвандаи ҷиноӣ боз шуд. аз оғози беморӣ беш аз 200 нафар шаҳрвандони Тоҷикистон ғайриқонунӣ вориди Қазоқистон шуданд, гуфт раиси прокуратураи нақлиёти ҷумҳурӣ Ернат Собинқулов. яъне ки прокурори прокуратураи нақлиёти Қазоқистон қайд кард ки дар давраи ҳамин беморӣ зиёд шуд шумораҳое ки ғайриқонунӣ анами границара убур карда ба ҷумҳурии Тоҷикистон мегузаштанд, яъне ҳуҷҷатҳои ғайриқонунӣ, ҳуҷҷатҳои фалшивӣ турӣ мекарданд ё ки аз ҳамин Қазоқистон аз ягон ҷо дастрас мекарданд барои беморӣ ва ба воситаи мошин ё ки ягон чизи дигар границара убур карда мегузаштанд. ва прокурори прокуратураи нақлиёти ҷумҳурии Қазоқистон қайд кард ки мутобиқи моддаи 394 кодекси ҷиноятии Қазоқистон ин гуна шахсиятҳо ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шаванд ва нисбати ин гуна шахсиятҳо парвандаи ҷиноӣ оғоз карда шавад. ба ҳамин хотир ҳамаи шуморо хотиррасон мекунем ки мақсад ба худтона проблемаи зиёдтӣ накунед, ғайриқонунӣ ягон марзи дигара убур карда ба як давлати дигар нагзарен. ҳар касе ки дар шумо ваъда метиҳад ки мисол инами қадар пул битем отра мегзаронем ё ки ба воситаи мошин ё ба воситаи ягон чизи дигар, хоҳиш мекунем ки ба ин гуна фирефтаҳо дода нашавем, чунки ҳоло ҳукумати Қазоқистон
ё ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон эълон кардагӣ нест ки сарҳадҳо ё парвозҳои мунтазам байни Қазоқистон ва Тоҷикистон аз нав барқарор шавад. Агар ки ҳамин чиза эълон кардан ҳукумати ҳар ду давлатҳо, баъдан метавонед ки шумо озодона рафту омади худтона идома додан бигиред. тамошобинони азиз, ҳамин буд як камтарак ахборотҳои нав ки донистани шумо аз ин чиз зарур ва ҳатмӣ буд ба шумо хотиррасон карда гуфтем. Акнун мегзарем ба қисми шахсиятҳое ки комментария мондагиянд, саволошона ҷавоб мегардонем. Абдумуқим Монатов навистай: мошааллоҳ, барои одамизод бойтарин ин ақл аст юристиҷей. бале, барои ҳар як одамизод аввалан ақли солим дар кора ва ҳар як одамизод агар ки ақл дошта боша, ӯ одами бойтарин фикр мекунад, ба ҳисоб меравад. Орзу Раҳимов нависай: салом акаи Сорбон, ака хуб мешуд мегуфтед нархи билет чанд пул шида бошад. Нархи билет аз 7000 сомон боло, агар ки аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Россияра дар назар дошта бошӣ. Агар аз Россия дар назар дошта бошӣ, 395 еврора дар бар мегирад. Файз Тиҷей нависай: одамое ки дар Тоҷикистон билетамон дар дастмон 6 моҳ шид, ки дар дастмон нашод билетамон гап зад. дар мавзӯи билетҳои шумо дар ҳолате ки агар рейсҳои мунтазам барқарор шиданд, баъдан ягон фармон мумкин пешниҳод мешавад аз ҳамун ширкате ки шумо харидорӣ кардагем ба ҳамун чиптаотон мумкин боз парвоз карда битонед. Каримов нависай: ака илтимос, ҳамин дорувора камера кардӣ, нагӯ айноми ма скидка мекунад. 10 бор зиёд гап задем, аз номи хитон 10 рубл скидка накардан ака. Гап нест бародар. ТЖК як нависай: Сорбон, ростша бугӯ, ваени билета аз куҷо харидӣ? Ма ваени билета харидагӣ нестам. Аввалан ки таҳсил кардем дар Донишгоҳи Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон, факултати ҳуқуқшиносӣ аз соли 2013 то 2018 таҳсил кардем ва дар уҷа низ дохил мешид ваени кафедра, яъне ки шахсиятҳои ваени кафедра мехонанд ва аллакай баъди буд кардани донишгоҳ звания мегиранд. Назиров Ҳамза нависай: салом алейкум ака, видно жители свадоштагиҳо метавонанд ба Россия рафта, агар бишава роҳҳошон чӣ хелай? Агар шахсиятҳое ки пеш аз беморӣ, яъне пеш аз карантин шудан ба ҷумҳурии Тоҷикистон омадагиянд ва видно жителства доранд, ӯ шахсиятҳо метавонанд ки озодона ба Федератсияи Россия бираванд. Ва роҳи рафтанаш ҳамин хелае ки агар ҳар шахсе ки гражданство дорад, ё ки видно жительство дорад, ё ки ЗАГС дорад, аз ҷумҳурии Тоҷикистон шумо ба ҳамун ҷои чиптахарӣ мерен, ҳамин ҳуҷҷатҳоро пешниҳод мекунед. Дар вақти харидорӣ кардани чипта, пеш аз чиптара харидан, шумо ҳамин ҳуҷҷатҳоро пешниҳод мекунед ва ба шумо иҷозат метиҳанд. Эшони Сайф нависай: Сорбон, саволи мара ҷавоб дед. Через Қирғизия рафтан мешава ё ки не? Як хел вақт ҳуй мекунанд, як хел вақт обратно мегардонанд. бале бародари азиз, ҳамаш аз сабаби ҳамин бемория айни ҳол ҳеҷ куҷоро фаҳмида намешавад ки чӣ вазъият рух додеста, ё ки марзҳошонда чӣ гапа, ё ки парвозҳо чӣ хел мешавад. Алиев навистай: салом бародар, худованд аз ту розӣ бошад. Ман зан ҳастам, гражданини Россия дорам, айни ҳол дар Россия зиндагӣ мекунам. Бародарам омада метавонад аз навани ма қатъи илтимос ҷавоб диҳед? Албатта метавонад, лекин дар вақти харидорӣ кардани чипта ба вай анами ҳуҷҷати гражданство доштагии шумо лозим аст, яъне ки шумо ҳамун ҳуҷҷата равон мекунед, копияша ба ҳамун восита метавонад ки асос шуда ба Россия биравад. Пулоҷон Абдураҳимов навистай: гап нест акаи Сорбон, видеота тамошо мекунам. Ма дар Санкт Петербург даем, раҳмат. Ма аз Восе ҳастам, дар видеот бихон мара. Хирхири мирғора гӯш накун, дар ҳаққи дуо кун, раҳмати калон. Гап нест бародари азиз, ҳазор раҳмати калон, худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. DS навистай: акаи илтимос ҳамин савола ҷавоб диҳед. Агар ЗАГСи русӣ дошта бошӣ, метавонӣ аз Тоҷикистон ба Русия омада? Албатта мо азиз дар ибора қайд кардем, гуфтем ки ҳамун ҳуҷҷат ба шумо лозим мешавад дар вақте ки чипта шумо бояд харидорӣ кунед. Як каси дигар навистай, дар ҷа хоҳиш кардае ки номи мара нахон. Салом алейкум акаи Сорбон, як савол доштам, брат, фақат номи мара нагӣ. Карочи савол, як хона дар номи модармай. Мада агар да вернистия бародари калоним ягон эътироз карда метавонад, бародарам дар ҳамун хона ҳозир зиндагӣ мекунад ва як кӯдак дорад. Илтимос ҷавоб де, брат, ва раҳмат барои ҷавобтон. Бародари азиз, мисол мегирем, агар шумо дар дохили як ҳавлӣ 3-4 нафар фарзанд зиндагонӣ мекунед. дар ин ҳолат хона ба номи яке аз фарзандҳо агар карда шавад, фарзандҳои дигарам низ ҳақ ва ҳуқуқ доранд ки яъне мероси хичона, ҳаққи хичона
талаб кунанд аз ҳамохона. дар як ҳолат ҳақ ҷудо карда намешавад, дар ҳолате ки ҳамун фарзанд ба хоҳиши худаш дасткашӣ мекунад аз ҳаққи худша гирифтан. дигар дар ҳама ҳолатҳо ҳама фарзандҳо ҳақ ва ҳуқуқ доранд ки ҳаққи худшона талаб кунанд. тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. ягон саволи дигар бошад дар Instagram ёки дар комментарияи ҳамин видео саволотонро равон кунем. дар канали Юрист TJ обуна шидана фаромӯш намекунем. аллоҳ ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.